ба тамоми подписчикои Кома Таҷик ва ба тамоми одамое ки забони форсиро мефаҳмед. Хеле ки гуфта будам бозиҳои худмона сиёмка мекунам ва комментатори хубаш мекунам барои шумо ҳамаша. Ирӯз бозӣ дорем. Ҳозир уҷа дар стадионам якта бозиро шуморо ман футболистора нишон медиҳам ва кабинаро камтарша нишонтон медиҳам. Ба моментои бозиро ва комментатори хуб мекунам. Приятного просмотра гуфти ҳамо рӯзо. Хай дальше мебинем бо чӣ гап мешава. Рафтем ба по-любому и игрокои худмона инҷа разминация кардиян. Инҷа яъни давбаебои ҳама парида. Короче да упуш кияй у соперникай Италия Хилде ном дора, типа итальянский клуб ай хеле аста. И ай мо ҳозир дальше якта ҳамаша номбартон мекунем киян чиян хелиян. Инҷа Полия ай Zusätzliche Verteidiger, die haben, dass du reingehst. Vorne, bei den Ecken, bei den Freistößen, die gefährlich sein können. Если что, Игор, вратарь наш, камуш дам кадаги, 24 соат пиво мезанад. Амура да комментарий ҳатман бинависен ки ин сағира Игори шикамдамай, ки ба комментариҳоро мехонад девона шава. Фаҳмидед? Bitte, lasst uns von vornherein Fußball spielen. ба бародаро камтар дар бораи стадион влогом ман бо дар инҷа гап мезанам. Ба ҳазур видеоро то охирша ҳатман тамошо кунед ва бо хеле информатсияҳои нав мефаҳмед. Барои бародарое ки мисол ҳоли хабар надорам, мисол нав подписатсия кардаган, хелаши видео партагӣ нестон медонам. Бахшиш барои ҳам ивр ҳам барои фаҳмиштон раҳмат. Ай даҳмои меомад бозиҳои Лига Чемпионо боз сар мешава. Ами примерно 2 ҳафта мондаги, 1 ҳафта. Бо ма даши Лига Чемпионо да мерам. Короче, и круги ҳозир дидестен, полни футболистҳо як круг мешаванд. Ҳар як кас я разминка худаш мекуна, дига футболистҳо ай қафои ӯ мекунанд. Короче, инам хи гар мекунем, уҷа тренер мисол места мега чико кунем, чихе бидавем, чихе бутарем. Инҷа сиёра би любой наму тоуш доисян ай ҷои ай Африка ай любой ҷо туриф дегам хем хел вақти давраи кӯдакӣ мо дахмо тоуқ ранг мекунем ку ям хелира дамҷа кайсян. Айҷа короче футболистои мо иҷа ку ай Грузия, короче иҷа ай араб ай короче иҷа рус, украинец, тоҷик ҳам аст ай бовар кунед. Уж кия намедонам ай любой ҷо короче футболистҳо ҳастанд. Ана ки ҳозир дальше бо дашти тренировкаҳоро ҳам хе разминкаҳоро тамошо кунем, бо яке дар кортон мешава ҳатман. ин Сергей меги ки хизмат аҷмани каси боши сари дамошуш ками дамош. Ба ҳозир даи пуш мебини ини духтаракҳои ами арӯсҳои ами яду-се футболистанд. ё ами меоян бисо балечки мекунанд духтаракҳои зуранд. Ҳам ами овоз мекунанд дигаи сағираҳо ҳушёр мешаванд, хо медаванд ки хайр инҷа уже командо дар ду группа ҷамъ мешаванд, капитано қати судя мешаванд. Судя рӯш сиё либосош меги дар дискотека омадай бронда ҷондай пад сараш дам кадаги. Ана инҷа ман худам хай Кома Таҷик как всегда инҷа бо ама хеле саршавии бозӣ чӣ хеле ман гуфтам бо шумо да хабар будам бародарои марам подписчикои марам гуфтам бо хабар шавам. Инҷа як ваъз мекунем дар бораи футбол боз полни гап мезанем ки чӣ кунад чӣ кунем ситуация чӣ. Koma, ihr müsst miteinander reden. Cyrilla positiv, von vorne. Ihr müsst von vornherein positiv kämpfen füreinander und Vollgas geben. Komm, Vollgas, Jungs, Vollgas, komm! бародаро бахшиш барои камерачӣ и як ҷурамай як брачкай гуфтам ча биё камераи соз кун, камераро любой наму то додаги ис меҷмона ус меҷмонаша. ҳатман комментарияда барои камерачӣ ягон чи бинависем ки ин комментариҳоро ҳоли мехона бо бифаҳма ки дафъи дига ашибгош да чи ашибгора шумо бинависе хай бозӣ уже сарши диде сехтон дарши мерем ма якта якта уз босудан мекунам. ана ки смичом Игори шикамдам тупа зада наметавона хаим ҷои нигаҳ кард задаш рафт. Короче и бозии мардак бари бумтона о бозии қишлоқияку да яхе футболо мера ку қишлоқ ба қишлоқ ҷанг футбол мера и бозӣ ҳам хейра бовакне пас маз вообще бемаънира хайуро Сулаймона бисёриҳо то медонед да бозии ӯ видеои гузашта да ки ами лигаи хумона футбол синимат карда будам ами футболша короче ӯ ҳамун Сулаймона да я бозӣ 28 ка мекунам ҳамун Сулаймона хай ина истасай да истуда ӯ бу ҳамун шикамдама ана инҷа сафедоя ҳамун
این команда итальянский команда короче خیلی таблицара хатти бози имрӯза бода охир видео мебинеша ба ҳазур ёям якм таймда мардак бари мора гаре мекарданам атакаша мумканам ки 1-0 якм таймда задамон баъд дим таймда як бора ду гол задем шуна да последни 5-6 минута оз бу ба ҳазур мебинем дамош мегирем ана и тупа пас кард тарафи бродскию иесус ая латиноамерикансе че испансе че русиё ана и афғон буд ҳама гетриё сиёдро гетриё кабута чи хеле намефаҳмам анҷода аута мепартия ятай саперник ма тупагисин тарафи афғон ма дабран рӯй кард сразу ҳам сиёи пеш айдем гӯиш кардем як ба як ки судя афсай буд судя рӯша сиёҳ кардага ҷа афсай набуд барои ки мо дар стадион иёем судя ай тарафи иё айна ҷаи сиёҳ калаш ранги хунае ҳамун кафтар барид бозиро наметавона бо финка истода уҷа рақам медоад хайҷа по-любому медонем штрафной зани ай ҳама зур тоҷик бача кума таҷик инҷоз як штрафной яки зур падавашо мекунам сағирон наметавонад бозда на ки дар ҳамин бозӣ ёд тоғиша нигак не 6-7 штрафной зур пас кардага короче ин моменти дидеси ҳамин момент ё мора гола задан камерачи хош будеси мкана кадаи сағира намедонам қичаранги ҳамун роналдиньо гирифтаси каса бурсоди аншабо анинҷа ма калақади пардам тупа лубой наму задам ша короче усу нуго грузин тарафи ма обрат на тарафи стас бозира спокойни кардем хайр бода чи мера анинҷа бо ҳамун иесусай бо мада пас кард ман намедонам лубой наму тарса тупа тарафи кадом нигаш рӯй кардам короче кия бинем ох стас дусириш ками дамуш любой намуд мезана хай бо ҳамун сиёи оз як гапи безе мефтиму хай намегум шабо ана стаса инҷа меги ки лига чемпиона набуд кадеса я та штрафнойчай зур бо ай центр шудага бо ҳамун май муҳкума тоҷик даҷа зурай короче падачай зур кардам ҳамун дуруни хай нагирифтам бозингарои мо ё бисо метарсан айтуб нолубой намун парито хурзад грузин анинҷа кия намедонам ё арабай короче амара ҳамин тупа дод ҳамин нуго бля изарус намедонам сеюм этажа гузора русвет грузин тренировка намия буда иҷои хеле дароз ин афғон буд иронӣ буд ки намедонам ин араба задан короче пеналти судя русиё надода мардак баи комментар да бинайса ҳамун пеналти буд анинҷа ма сарм вайрон накард судя ҷанг я жовт кард мекунам короче гапа рост ша бугум ма дар любой бозӣ ё красни мегирем ё жолти вечно ҷанга мегирем ё инҷо опасни зур шуд гетри кабут буд гетри савз буд любой намузаз барата тупа гирифт короче ида меги гетри нараста афғонда хайҷа ирони тупа хеле зад ки дар сари ури кашид шуда афғони ҳам гетри кабут короче гетри савза гетри кабута намедон тупа пардо хош буд кашида замин уҷо ҳами игориш камда мезанам ки задуш намедонам чӣ гап шуд ту дар пои лукас рафт лукас короче ягон ҳам то хурд тарафи кирои кард бемаъни шуд ана инҷа бо ҳамун кома таҷика бо ҳамун тоҷик бачае уҷа пучоскаруш надорариш вообще калон шудаги инҷа штрафной бояд дига бафкун зур ҳамҷа рой мекунем айдасон углавой бародаро бахшиш яке даи видео ё ки дар видеои ҳамун стадион влогом ягон гапи безе бугум иҷа хай шухия хитон мефаҳмед ягон майда хафа нашен ва комментарияи хубам бинависе интизорум ани голи якми моя гол 1-1 мешава штрафной худум кор кардам ина худум ози падаватш мекунем камерачи ношигириш камтар успед накардаga наки тенҷ башага ина мардак бари бозӣ хеле важный буд мегим мо лига чемпиона будем ё қати реал боз дорем и соперник короче мора хеле жёстки боз кардан қати мо буда стадион худи шумо бо судя тарафи ё инҷа ҷанг шуд грузин қати мо дайду хай капсида ягон чиз метарсидам ки ҷанг панзури сусуина инҷа иесус тарафи ки андрей задиш тарафи васия настя дарои кадам табуд рафт наташа иҷа гол дима амо араб ама рафт ба тори сари варта парт ek jon tagardum zadis bozira ду яка душманора сузондем итальянсора иесус любой нам ёку паридестаю ирония как будто лига чемпиона финала қати реал мадрида псж бридем лига ахсандира короче чиде мардак бари баъди бозӣ ҷои сеюм доштаги хай таблицаро оз бо мебинешмо ба ҳазор
توپ رفت لیوی پراوی فلانک رفت طرف اندری دا زد اندری ناتاشا را دید زد ریکاشتی زور شد چیکار شد ورتا گیرید بافتون که اوگلاوی شد باید دیگه شرافنوی دیگه خیلی دو یک زایی سیم بوزی 10 منت موندگه و خیلی بوزی ما امیل بو نمود امار دا روی کردم اما عرب دا و ساگره دیگه خش نمیتا بود خمو دام کردی یا مو دامو شد ماروکو دا بود داموش گرفته اومده دیگه هش نداره و ما قطعه بوزینو и бустойкаш итальянский бурангам Дель Пьеро кадки мане на кадкори кадагише хаҷа кома таҷигам шуҷу қатли бо ҷанг мешавад тумра дини усусу хайхтон фаҳмидед давом шуд чӣ мешавад бурам халил гуфтем дига сарпаз давом шуд хайна хтон представить к ней шашум автон штрафноши даму Иисус дароиш кадам аму испанса американса намедону тупа чихи ман кадан натулис не аму ирони то худас чап барос зад зарбаи худро хуб назад ва хело сахт буд боз аму ирони якта 11 метра меган чӣ меган ба ирони ам хеле штрафнош дега короче амҷа серьёзно нигоҳаш кард то хузад ки вартаис гирифтуш у Иисус сағира да бош клетч ҳаст монҷам скотч ҳаст мега ғалдест у вратаист любонам туфридест вратар агар килоб каши бафкин ки 100 километр баҳзу хайни ҷо дальше ё атака дор афсудан ҳозир мебинем чӣ гап мешавад иҷа бародарои ҷуни ма комментарияи хуба ҳатман ай хотиртон набурорен иҷа бозӣ тамом шаша уже не тупама мегирам судя свистока мекунад роналдо да я бозӣ 5 та гол зада будам хусайн накарда буд хай мо ҳатто дига ами итальянсора бурдем гуфта ону сагира уже ғалати дада уже меги ки 10 сезон қафо мера бихе даф шо пад бу ҳафтаи дига бу бозӣ дори бу пагу саат кор мера бира даф шо бу инҷа ман дига салом алек ачоқ кард аниҷа бозии имрӯзаи бародаро ба ҳазур тамошош кунен ва бозиҳои пешина каяй бо чандумай ва барои бародарое ки бисёр нависен ки чӣ ба видеора кам мепартои бародаро видеое ки ман мекунам осон нест ман бояд ай ин шаҳр ба ин шаҳр 6-7 соат бурам билет бихарам бо билет ба шарте биём бародаро ман старатсия кайсам моз просмотром камай камтар просмотро зиёд шид ман иншаллоҳ бо бозиҳои зур да дига мерам ва старатсия мекунам ки бозиҳои ами зурда фақат билет бигирам раҳмат ҳаматонда барои фаҳмиш то бозии дига